бисёр одамо чиба сарватманд намешаванд, чиба ки ваё ҳамин роҳа пеша мегиранд. Роҳа чӣ хел даромадам зиёд кардан? Даромада зиёд кардан аз ҳисоби чӣ? Аз ҳисоби кор бисёр кардан, аз ҳисоби тавоно будан, аз ҳисоби 2 кор 3 кор ба кор кардан, аз ҳисоби бо ягон чизҳои дополнительно меҳнати зиёдӣ кардан, вақтама бисёртар кор ба сарф кардан. Вақте ки шумо ҳамин вақтатуна кор ба сарф мекунеду болой мехоҳед ки даромадатон зиёд шавад, як вақтинча ҳамин чӣ мешавад, мумкин 6 моҳ 7 моҳ ё 1 сол даромадатон зиёд мешавад. Баъд шумо монда мешед, баъд шумо саломататон пас ба рафтан мегирад, қуввататон тамом шудан мегирад, баъд даромадатон резко поён ба меафтаду шумо касалӣ шуданатон мумкин. Ин роҳ шумо ягон вақт сарватманд намекунад. ман мехоҳам ки шумо фаҳмед. кор карда даромада зиёд кардан, меҳнати ҷисмония зиёд карда даромада зиёд кардан, 2-3 кор ба кор карда даромада зиёд кардан ягон вақт намешавад. ин вақтинча результат метиҳад, не ки ҳаётатон аз шумо мегирад. ин роҳ шумо сарватманд намекунад. хатои бисёр одам анамин аст. дуюм муносибати ману шумо нисбати пул ин чи ай? пулро саришта кардан, пасандоз кардан. нигоҳ кунед, даромад сохтан, пасандоз кардан. ман доимо шумо мегӯям ки пула пасандоз кунед, пула пасандоз кунед, пула пасандоз кунед. бисёр одамо чӣ мегӯянд? О ман чизе пасандоз кунам, агар ки даромад набошад.